ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ салом расонед. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни 77 килограмм UFC Иен Гери гуфт ки зидди Ислам Махачев аввалин ҳимояи камарбандро гузаронидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунам ки Билол Муҳаммад Ҷек Дела Маддаленаро шикаст медиҳад. барои ҳамин рақиби навбатӣ ман Билол Муҳаммад мешавад ва ман ӯро шикаст медиҳам. Билол чанд маротиба гуфт ки ман барои ӯ аз ҳама рақиби вазнин дар вазни 77 килограмм шуда метонам. вақте ки ман Билол Муҳаммадро шикаст медиҳам ва ӯ бекамарбанд мемонад, ба вазни мо беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн Ислам Махачев мебарояд. ман Ислам Махачевро барои стили ҷангиаш сахт эҳтиром мекунам ва барои ман бо ӯ дар октагон муҳориба гузаронидан шараф аст. ман аввалин ҳимояи камарбандро зидди беҳтарин ҷангвари ҷаҳон мегузаронам ва ӯро шикаст дода ҷои ӯро ишғол мекунам. ана баъд ман ба Шавқат Раҳмонов реванш медиҳам. ман ӯро дар реванш шикаст медиҳам ва исбот мекунам ки ягон вақт ӯ маро шикаст додагӣ набуд. ин нақшаи ман дар се муҳорибаи навбатӣ аст, гуфтааст Гери. бояд гуфт ки айни замон Иен Гери рекорди 16-1 дорад ва ӯ ҷангвари эҳтиётӣ дар муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Маддалена мешавад ки ин муҳориба рӯзи 10 май дар турнири UFC 315 ба нақша гирифта шудааст. ягона мағлубияти Иен Гери дар муҳорибаи наздик зидди Шавқат Раҳмонов рух дода буд ки ҳамон муҳориба дар ҳақиқат хеле наздик буд. дӯстон, ба фикри шумо Иен Гери чемпиони вазни нимёна шуда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: чизе ки аз ман вобаста аст ман мекунам, боқимондааш дар дасти Аллоҳ. баъзе вақт сахт хаста мешавӣ ва вақте ки қувва барои боварӣ нест, ман танҳо идома медиҳам. ягон чиз дар зиндагӣ барои ман осон наомадааст. барои ман мубориза буд. ман ҳамаи чизро бо меҳнат ва дард ба даст овардаам. ҳама чизе ки ман дорам натиҷаи меҳнати зиёд аст. ягон роҳ дар зиндагии ман осон набуд. ман надорам чизе ки худаш омада бошад. ҳар як қадам ба пеш бо бартарафкунӣ гузаштааст. роҳи осон ба ман наомадааст. ҳамаи дастовардҳои ман ин натиҷаи заҳмат ва сабр аст. чизе ки барои дигарон беҳичӣ омадааст, барои ман бо хун ва арақи ҷабин омадааст. ҳаёти ман исботкунандаи он аст ки бе мубориза ба боло рафта намешавад. муваффақият барои ман тӯҳфа наомад, балки мукофот барои меҳнатҳоям буд. ҳама чизҳои гарони тақдири ман бо ранҷ гузаштааст. хулаҳои баланди ман тӯҳфа нестанд, балки забт карда шудаанд. ягон ғалаба дар зиндагии ман ногаҳонӣ набуд. ҳар як муваффақияти ман таърих оиди дард, сабр ва боварӣ аст, навиштааст Раҷабов. ва дигар варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов ин суханҳои Лоиқ Раҷабовро дастгирӣ карда чунин суханҳо навишт: вақте ки Лоиқ дар PFL ба финал баромад, ман нав карьераи касбии худро оғоз кардам. бисёр чизҳоро аз Лоиқ омӯхтам ва дар машқҳо истифода мебурдам. ҳозир ҷавононе ки нав сар карда истодаанд, мебинам ки бисёртар машҳур шудан мехоҳанд. аз пушти хайп медаванд, суханҳои дағал мезананд, лекин амал нест. бародарон, ҷавонон, ин самт, ин роҳ бениҳоят як роҳи душворе ҳаст ки як осеб метавонад тамоми карьераи шуморо ба охир расонад. аз ҳамин сабаб ҳушёр бошед, меҳнат кунед. ман гуфтанӣ нестам ки гап назанед. аввал натиҷа ва баъд дар давоми натиҷа ҳар чизе ки хоҳед кунед, навиштааст Наимов. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Лоиқ ва Муҳаммад ба варзигарони насли нав ва ҷавонон фаҳмонданиянд ки ин роҳ роҳи осон нест ва дар оғози карьера нашитобед, чунки ин варзиши хатарнок аст ки як осеб карьераи шуморо ба анҷом расонида метавонад. ва дӯстон, бале, ин роҳи осон нест ва барои натиҷаи хуб нишон додан ту бояд бисёр чизҳоро қурбонӣ кунӣ. вақти худро, оилаи худро, дурӣ аз онҳо, пул ва меҳнати зиёд дар кор мешавад. барои ҳамин карьераи худро бо ақлона созед. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.